ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба рушди соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас диққати аввалин дараҷа дода, дар ин самт тадбирҳои судманду муассирро амалӣ менамояд. самараи дастгириву ғамхориҳост, ки аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд Смарт Сити мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар муассисаҳои таълимии пойтахт барномаи электронии и-донишро насб намудааст. дар идомаи чунин тадбирҳои судман дар толори муассисаи давлатии маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсияи назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе бо иштироки муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ, намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар коршиносону мутахассисон ин барномаи электронӣ муаррифӣ гардид. гузориши ҳамкоронамон. мавриди зикр аст, ки барномаи мазкур тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 6 августи соли 2020 дар бораи татбиқи барномаи электронии е-дониш дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе бо истифода аз технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ айни замон ҳамчун лоиҳаи таҷрибавӣ дар 5 муассисаи таълимии пойтахт роҳандозӣ гардидааст. барномаи номбурда бевосита бо ташаббуси созанда ва навоваронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ҷорӣ намудани низоми муосири иттилоотӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо истифода аз технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ таъмини мунтазами ҳамкории муассисаҳои таълимӣ бо оила ва аҳли ҷомеа ва дар ин замина баланд бардоштани самаранокии хизматрасониҳои давлатӣ дар соҳаи маориф ба шаҳрвандон таҳияву амалӣ гардидааст. гуфтанд ба маврид аст, ки барномаи е-дониш хизматрасонии электронӣ мебошад, ки тавассути он волидони хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ахлоқу рафтор ва пешрафти донишомӯзии фарзандони худ бо истифода аз воситаҳои иттилоотиву коммуникатсионии муосир ва гирифтани паёмакҳо ба телефонҳои ҳамроҳ ба таври доимӣ бохабар мешаванд. ин барнома ҳамчунин шомили унсурҳои мухталифи иттилоотӣ аз ҷумла журнал ва рӯзномаи электронӣ, ҷадвали дарсҳои асосӣ ва иловагӣ, назорати давомоти хонандагон ва мониторинги сатҳи дониши онҳо мебошад. тавассути ин барнома волидон метавонанд аз вазифаҳои хонагии фарзандонашон, аз фанҳои таълимӣ, супоришҳои омӯзгорон ва дигар маълумоти зарурӣ, ки аз маъмурияти муассисаи таълимӣ мерасад, бо паёмак ба телефон дастрас намоянд. ин барнома барои навоварӣ дар соҳаи телекоммуникатсия ва электроникунонии мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе дар назар гирифта шудааст. мақсади асосии ин барнома ин асосан низом ва интизоми хонандаро ба тарзи электронӣ назорат намудан. падару модар метавонад, ки бо ёрии смс паёмакҳо, бо ёрии барномаи махсуси электронӣ дар телефони мобилии худ фарзандони худро назорат намояд. баъд аз оғоз намудани лоиҳаи пилотӣ мо дар назар дорем, ки ҳамаи мактабҳои шаҳри Душанберо бо чунин барнома таъмин гардонем. дар баробари 4 муассисаи таълимии пойтахт, ки чунин барнома роҳандозӣ гардидааст, дар лицеи рақами 3 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе низ барномаи электронии е-дониш насб гардидааст, ки имрӯз устодони ин муассисаи таълимӣ аз ин барнома ба пуррагӣ истифода мебаранд. аз оғози соли таҳсили нав дар муассисаи мо барномаи е-дониш аллакай пурра роҳандозӣ гардид. дар ин муддат ҳам омӯзгорон ва ҳам хонандагон тавонистанд, ки муҳтавои ана ҳамин барномаро пурра аз худ кунанд. манфиатҳои барномаи е-дониш, ки асосан ба баҳои хонандагон, ба натиҷаи заҳмату донишу кӯшиши хонандагон равона карда шудааст. манфиатҳои ин барнома хеле зиёд аст. яке аз манфиатҳояш ҳамин аст, ки ин барнома метавонад, ки дар мустаҳкам кардани робитаи оила бо муассиса, бо мактаб, дар бедор кардани ҳисси шавқи хонандагон як таъсири ҷиддие гузорад. тариқи ин барнома мо метавонем, ки тамоми ҳамаи он меҳнату заҳмату донишу маҳорати бачаро, ки дар шакли баҳо ба компютер ворид кардаем, худи барнома аллакай натиҷагирӣ мекунад, хулоса мебарорад ва баҳои ниҳоии хонандаро муайян мекунад, ки ин аллакай гӯем, ки як афзалияти хуб аст, ягон монеаҳо низ шаффофиятро ба вуҷуд меорад.
имрӯзҳо ки фановариҳои муосири иттилоотӣ ва шабакаи интернет вориди ҳар як оила мегардад, волидайнро зарур аст дониши замонавӣ дошта бошад то тавонанд онро ба таври самаранок ба нафъи таълиму тарбияи насли наврас истифода намоянд. омӯзгорон ҳам пеш аз ҳама ҳамчун равшанфикрони пешқадам дар дуруст ва самаранок ба роҳ мондани таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавонон масъул буда аз имкониятҳои барномаи мазкур истифода бурда доимӣ бо падару модарон робитаи қавӣ дошта бошанд. این یک واسطه رابطه بین خودی معلمی درس دهنده، رهبر صنف و والدین شده است. می‌بینید در اینجا با اوش میگذارید دیگر وابسته خواننده روزنامه‌اش آورده است نآورده است نمی‌شویم. میمونید به هر در حال با والدین خبر میره، اسمس پیامک میرود که فرزند شما امروز در فنی فرض کردیم متماتیکا فعالیت خوب نشان نداد، انتظامی خوب نداشت و فرض کردیم که بگذار میگوید که از فلان فن دیگر دیگه که در صحنه مکتب به ترتیبی وارد شد به ترتیبی کرد و بیانات چه گرفتن یا که مأموریت سرزنش کردن یا که رهبر صنف به فلان صحبت دعوت کرد. همش در اینجا قید می شود. در اینجا معلومات تیار برای ما هست. برای این چیکار کردن در کار است؟ مثلا در کابینت در همه صنفخانه ها تخته الکترونی هست. با واسطه کامپیوتر خود صنفخانه وارد میشیم با برنامه یه دانش با واسطه شبکه اینترنت. خانه در نزد خودش میبیند با بهایی که نه من ماندم نه یک شخصی واقعی دیگر مثلا معلمی که درس دهنده هستند هر یک معلم خودش مانده است بهای معلم میبیند فعالیت ماهانه خودش یا که در دوام یک چورک معین میکند پوره خودش یعنی این از یک به واسطه از حجت و از ژورنال اساسی که عنعنه‌ای که ما امروز استفاده می‌بریم وابستگی ندارد یعنی خود همون باها در اونجا هست در همان باها در اینجا گذرانده بشود با سیستم وارد شدن نه اونقدر مشکل ایجاد میکند مقصد یک نه راهی پرپیچ‌تاب دارد برای داخل شدن می‌دارید با شبکه بین‌المللی اینترنت می‌دارید هر یک کس مقصد در کامپیوترهایی که در مؤسسه ما عین حال مجهز شدن برای این سیستم کابینتی که ما داریم یک راهی حفظ کرده شده است که می‌دارید رازنامه اینترنت می‌دارید در حال برای شما می‌برید رازنامه یه دانش می‌دارید رازنامه یه دانش که در آمدید برنامه می‌خواهید وارد شدن از شما می‌پرسد رمزی شما و لاگینی که رازنامه که شما با واسطه همون با برنامه داخل میشید رمز هر یک آموزگاران دارن هر یک آموزگار فنی و هر یک کارگری که در این برنامه کار میکنه در مؤسسه ما رمز شخصی خود رو دارن وارد میشوند با وای خودشون ژورنال صحیفه خودشون گوگی کار میکنن این یگان مشکلی ایجاد نمیکنه در عین حال مشکلی تماما نیست گذشته از این برنامه دانش به مؤسسه‌های تعلیمی امکانیت می‌دهد که با والدین خوانندگان رابطه باز هم زیستر و دائمی برقرار نمایند و راجع به روند تحصیلی هر یک خواننده و سطح پیشرفت آنها در رابطه باشند. همچنین برنامه بهره پیشگیری از رفتار نامطلوب خوانندگان از قبیل درس‌گریزی، نزاع‌ها و دیگر عمل‌های غیر اخلاقی واسطه مناسب و دسترس به حساب رفته. در این سمت می‌تواند جهت تطبیق طلبات قانونی جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند همچون ابزار عملی و مؤثر خدمت نماید. فرزند من در این مؤسسه تحصیل می نماید. جاری نمودن برنامه یه دانش در زمان امروزه اقدامی خیلی به مورد است زیرا توسط آن والدین می تواند همه روزه از اشتراک فرزندانشان به درس با خبر باشند دائما رفت دانش از خودکنی فرزندانشان را نظارت کنند. تأسیس و مورد استفاده وسیع قرار گرفتن چنین برنامه‌ها بار دیگر از آن شهادت می‌دهد که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه همیشه جانبدار راه‌اندازی نوآوری‌ها در ساحه تعلیم از جمله با استفاده از فناوری‌های معاصر اطلاعاتی جهت مساعدت در بلند برداشتن سویه دانش معلولین پایتخت است. استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 حجت استراتژی رشد ملی بوده. در نتیجه تطبیق آن تمام نشان دهنده ها از مقدار به صفت می‌گذرند. یعنی حجت مذکور در دایره 4 هدف استراتژی به رشد باثبات مملکت تامین نموده، تشکیل جایهای نوی کاری و بهتر گردانیدن سطح زندگی اهالی مساعدت می‌نماید. همکاران ما موضوع را ادامه می‌دهند. هدف‌های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 توسط عملی‌سازی برنامه‌های 5 ساله رشد میانه مهلت یعنی مقصدناک برای سال‌های 2016-2020 2021-2025 و 2026-2030 که مرحله‌های رشد اقتصادی و اجتماعی را انعکاس می‌نمایند تامین می‌گردد. در دوره استراتژی در زمینه 4 هدف معین کننده دوره‌های علاهده رشد اقتصادی ملی مرحله بندی کرده شدند که یکی از هدف‌های مرکزی
همین استراتژی این تعمیل شغلی پرمحصول در اقتصاد کشور به حساب می‌رود. در برابر این با نظر داشتن که سه هدف قبلی در استراتژی ملی که تا سال 2015 بودند با استراتژی ملی تا سال 2030 گذرانده شدند با علاوه‌های دیگر و همچنین با اعلان شدن صنعت کنونی با سرعت همچون هدف چهارم از جانب پیشروی ملت این هم یکی از زمینه‌های مهم معین کننده مدل رشد اقتصادی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 به حساب می‌رود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن سخنرانی خود در مراسم سوگندیادکنی تاکید داشتند که توسط وسعت بخشیدن تطبیق استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و توسط صنعت کنونی با سرعت کشور صفت رشد اقتصاد ملی تامین گردیده دستگیری صاحبکاری و سرمایه‌گذاری گسترش داده می‌شود. من بعد توجه خاص به رشد ساحه‌های صنعت داده شده هم در ساختار مجموعه محصولات داخلی و هم در مجموع در ساختار اقتصادی ملی صنعت همچون ساحه معین کننده به حساب می‌رود. با اعلان شدن همین از جانب پیشروی ملت در دوره معین شده یعنی که از سال 2016 تا سال 2018 حصه ساحه صنعت در مجموع محصولات داخلی از 15.2 تا 17.3% انکشاف یافت یعنی که واقعا تطبیق استراتژی امکانات داشت که ساحه‌های صنعت در جمهوری تاجیکستان رشد کنند و این رو ما می‌بینیم. هدف استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 این زیاد کردن حصه صنعت در مجموع محصولات داخلی تا 22% به حساب می‌رود. نتیجه های تطبیق برنامه میانه مهلت رشد جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2016-2020 نشان دادند که در این دوره به مدل نوی رشد اقتصادی مملکت زمینه گذاشته شد. تطبیق همین برنامه این البته هدف اساسیش زمینه گذاری برای تطبیق دو مرحله دیگر بود. مرحله نخستین تطبیق همین استراتژی نشان داد که سمت‌های اصلاحاتی که در همین استراتژی مقرر شدند در جمهوری تاجیکستان مرحله با مرحله تطبیق شده ایستادند. مثلا مجموع محصولات داخلی 2 برابر افزایش یافت. سرعت میانه سالانه رشد مجموع محصولات داخلی در سطح 7% نگاه داشته شد. تطبیق برنامه‌ها از روی ایندیکاتورهایی که نتیجه آن بررسی کرده می‌شود سال‌های اخیر به دست می‌آیند و زمینه‌های داخلی، شرایط‌های داخلی، عامل‌های انسانی داخلی به این مساعدت می‌کنند و وقتی که ما اعضای جامعه جهانی هستیم و در شرایط جهانی شوی زندگی می‌کنیم، اقتصاد در شرایط جهانی شوی پیش می‌رود، هیچ کس تأثیری عامل‌های بیرون را پیشگیری کردن نمی‌تواند. یعنی تأثیر عامل‌های بیرون ناگزیر هستند. در دو مرحله دیگر استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 توجه اساسی در سال‌های 2021-2025 به یک باره زیادشوی حجم سرمایه‌گذاری و در سال‌های 2026-2030 به انجام رسانیدن صنعت کنونی با سرعت در اساس دانش و نوآوری‌ها داده می‌شود. زلفیه رحیم‌زاده، فرهاد واسع، عبیدالله سیبلی، اخبار. ба ҳолати 1 ноябри соли 2020 саршумори чорвои калон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон 2,361,915 сарро ташкил медиҳад ки ин нишон дод нисбат ба соли 2015 наздики 160,000 сар зиёд мебошад. мувофиқи таҳлили мутахассисони соҳа аз чорвопарварӣ дар сурате метавон даромади зиёд ба даст овард ки дар самти хушкзодкунӣ ва баландбардоштани маҳсулнокӣ муваффақиятҳо афзун шаванд. роҳи ягонаи муваффақ шудан дар самти хушкзодкунӣ ва баландбардоштани маҳсулнокиро таҳлилгарон дар омӯзиши таҷрибаи назариявию амалии якдигар маънидод мекунанд. бо мақсади хушкзодкунӣ ва рушди соҳаи чорводорӣ фестивал намоиши чорвои зотӣ баргузор гардид. наврӯзшоҳи азизуллоҳ гузориш медиҳад. дастоварди чорводорону олимон дар самти хушкзодкунӣ ва баланд бардоштани маҳсулнокӣ зимни фестивал намоиши чорво пешниҳод карда шуд. сиёҳало, сименталӣ, сарсафед, моли майдаи зотҳои ҳисорӣ, қароқулӣ, маҳинпашм ва бузи тоҷикии серпашм аз ҷумлаи зотҳое буданд ки зимни фестивал муаррифӣ гардид. дар ин баробар чорводорон, мутахассисон ва олимон бо истифода аз фаъолияти назариявӣ ва амалии якдигар таҷрибаи худро дар самти чорводорӣ ғанӣ гардониданд. дар натиҷаи намоиш фестивали имрӯза фермерон, чорводорони шахсӣ бо олимон, мутахассисони соҳа вохӯрда як стратегияи муайяни пешрафти соҳа дар оянда ахборот мегиранд, маълумотнома мегиранд ва бо олимон, мутахассисон, хоҷагиҳои пешрафта ҳамкорӣ пайдо мекунанд. солҳои охир баланд бардоштани маҳсулнокӣ ва зиёд кардани саршумори чорво ба афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли гӯшту шир мусоидат кардааст.
соли 2015 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон саршумори чорвои калони шохдор 2 миллиону 209,171 сарро дар бар гирифта, ин теъдод дар соли 2019 ба 2 миллион 361,915 сар расид. ба ҳолати 1 ноябри соли 2020 саршумори чорвои калон ба 2 миллиону 368,827 сар баробар гаштааст. баргузории ҳамин гуна чорабиниҳо агар аз якҷониб дастоварди чорводоронро муаррифӣ кунад, аз ҷониби дигар барои омӯзиши нозукиҳои парвариш дар самти хушкдодкунӣ ва баланд бардоштани маҳсулнокии чорво мусоидат мекунад. зеро аллакай хоҷагидорон дарк намуданд ки аз чорво дар сурати нигоҳубини дуруст ва баланд бардоштани маҳсулнокӣ метавон даромади бештар ба даст овард. афзун гардонидани муваффақиятҳо дар самти хушкдодкунӣ ва баланд бардоштани маҳсулнокии чорво дар назди масъулини вазорати кишоварзӣ ва раёсатҳои он дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷиҳати тақвият додани робита бо хоҷагидорон масъулияти ҷиддиро вогузор мекунад. аз ҷониби дигар имрӯз робитаи ҳарчи бештари илм бо истеҳсолот тақозо мешавад. имрӯз гӯспани сурия мо ҳаракат кардем, саршуморша зиёд кардем, буд сифатнокиша баланд кардем. чорвои хурд барои ҷамъият, барои шахсан хоҷагӣ фоидаи калон дорад. ҷанбаси соли 2020 қариби 110-115 ҳазор сомон ами чорво фоида ёфтем дар ҳами хоҷагӣ мо. дар шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ бо истифода аз имконияти табиӣ дар баробари баланд бардоштани маҳсулнокӣ ҳамзамон саршумори чорво зиёд карда шудааст. дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 35 ҳазор гектар заминҳои чароғбон мавҷуд мебошад ки дар сектори аҳолии ноҳия зиёда аз 20 ҳазор чорвои калони шохдор ва зиёда аз 60 ҳазор моли майда мебошад. дар ҳамин фестивал мо аз ноҳияи тоҷикобод навъҳои чорвои зотии сирхалло ва сиёҳаллоро пешкаш намудем. беҳтар шудани зот ва баланд шудани маҳсулнокии чорво аз нигоҳубин дар давраи зимистон вобастагӣ дорад. бо назардошти ҳамин, хоҷагидоронро зарур аст ки парвариши чорворо дар асоси таҷрибаҳои илмиву амалӣ ба роҳ монда тадбирҳои мусоидаткунанда ба пешрафти минбаъдаи соҳаро амалӣ кунанд. фаъолияти фабрикаи паррандапарварии мурғи порсион дар шаҳри левакант имкон фароҳам овард ки талаботи бозори маҳаллӣ бо тухм таъмин гардад. ҳамчунин ин навъи маҳсулоти ғизоии серталабот ба бозору марказҳои савдои шаҳрҳои Душанбе ва Бухтар ба фурӯш бароварда шавад. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. фаъолияти босамари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фабрикаи паррандапарварии мурғи порсиони шаҳри леваканти вилояти Хатлон дар таъмини бозори истеъмолӣ бо тухми мурғ ҳиссаи муносиб дорад. фабрикаи мазкур тӯли 13 соли фаъолияти худ тавонистанд ба пешравиҳои назараси соҳа ноил гардад. тибқи иттилои масъулин, дар ҳамин шабу рӯз то 15 ҳазор дона тухми хушсифату серғизои мурғ дар ин корхона истеҳсол карда шуда, бо тамғагузорӣ ва бандобасти махсус баробари шаҳри Левакан ҳамзамон ба бозору марказҳои калони шаҳрҳои Душанбе ва Бохтар ба фурӯш бароварда мешавад. ин шабона рӯз саршумори умумии парранда дар корхона 34 ҳазор мебошад. аз ино бошад 16 ҳазораш мокионҳо, қисми мондагиаш шуҷа мебошад. асосан фабрикаи мо барои истеҳсоли тухм нигаронда шудааст. корхона тӯли 13 солаш фаъолият менамояд. сол ба сол ба дастовардҳои зиёд ниёз дошта шудааст. инчунин бозори ноҳияӣ ва дигар бозорҳои дурдастро бо тухми ғизоӣ ҳар вақт таъмин менамояд. кӯшиш менамояд ки дар оянда бо саршумор ва истеҳсоли тухмро аз ин ҳам зиёдтар кунад. дар ин фабрика хатти парвариши мурғ то ҷамъоварии тухм ва бандобасту ба фурӯш баровардани маҳсулоти тайёр мутобиқ ба стандартҳои муосири паррандапарварӣ ба роҳ монда шуда, сол аз сол нишондоди истеҳсолӣ тафовутпазир гардидааст. тавре иттилоъ дода шуд, дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ беш аз 3 миллион дона тухм истеҳсол гардида, барои таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо ин навъи маҳсулоти серталабот равона гардидааст. айни замон 30 нафар сокинон бо омӯзиши нозукиҳои паррандапарварӣ ба кори доимӣ ҷалб гардиданд ки аз ин ҳисоб 30% занон ташкил менамоянд. мо соҳибкорон миннатдории худро ба ҳукумати олии мамлакат мерасонем ки ин шабрӯз аз як қисми андозаи соҳаи паррандапарвар чорводорӣ озод намуданд ки барои пешбурди соҳаи паррандапарвар чорводорӣ хеле муҳим мебошад.
бо назардошти зиёд будани талабот ба гӯшти парҳезӣ ва тухми мурғ дар шаҳри Левакан дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии кишвар бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ боз як фабрикаи нави паррандапарварӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. То имрӯз корҳои асосии сохтмонӣ дар фабрика ба анҷом расонида шуда, дастгоҳу таҷҳизоти парвариш аз хориҷи кишвар ворид карда шуда, васлу насб гардида истодааст. Ба иттилои ташаббускорон бо мавриди фаъолият қарор гирифтани фабрикаи паррандапарварӣ дар он то 50 000 сар мурғ ҳам барои истеҳсоли тухм ва ҳам барои гӯшт парвариш карда мешавад. Дар ин фабрика беш аз 30 нафар сокинон бо ҷои корӣ таъмин мегарданд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ваҳдати шаҳри Левакан 23 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин аллакай 12 иншоот мо ба пуррагӣ ба истифода додем ва дар дигар иншоотҳо корҳои сохтмонию созандагӣ бо маром рафта истодааст. яке аз иншоотҳои бахшида ба ҷашни 30-солагӣ ин фабрикаи паррандапарварӣ мебошад ки аз тарафи оилаи Соибовҳо сохта ба истифода дода мешавад ва дар марҳилаи аввал дар ин фабрикаи паррандапарварӣ 50 000 мурғи тухмкун ворид мешавад ки ин ҳам бошад бисёр як иқдоми хуб аст. масъулони фермаи паррандапарварии бунёдшаванда нақша доранд то ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ онро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо истеҳсоли гӯшт ва тухми мурғ дар фаровонии бозор ва амнияти озуқаворӣ саҳмгузорӣ намоянд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Левакан, барои барномаи ахбор. бо фаро расидани мавсими ниҳолшинонӣ имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободонию сабзгардонӣ авҷи тоза касб намудааст. дар идомаи ҳамин тадбирҳо имрӯз дар шафати шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат бо иштироки васеи сокинон ва кормандони касбу кори гуногун ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шуд. гузориши Бобокалон Аминзода. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат маъракаи ниҳолшинонӣ бо маром идома дошта, сокинон аз мусоидаи обу ҳаво самаранок истифода намуда ҳарчи бештар ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишҳои ҳамешасабз мешинонанд, чунки шинонидаи ниҳол дар ҳамин мавсим мусоид буда сабзиши онҳо дар оянда кафолат дода мешавад. дар ҳамин замина имрӯз бо ҷалби сокинони ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи рӯдакӣ бо тавсияи мутахассисон тариқи ҳашарҳои дастаҷамона дар шафати шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат ва дигар кӯчаву маҳалла зиёда аз 500 адад ниҳолҳои ҳамешасабзу сояфкан шинонида бо ин васила дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист саҳми худро гузоштанд. имрӯз аз ҷониби мутахассисони сояи кишоварзӣ барои тарзи дурусти шинонидаи ниҳол ва нигоҳубини он дастурҳои зиёд омода шудааст ки шаҳрвандон бевосита метавонанд аз он истифода намоянд. риояи қоидаи махсуси ниҳолшинонӣ ва аз рӯи тавсияи мутахассисон амал намудан имкон медиҳад ки ниҳоли дарахтони шинонидашуда хуб нашвунамо ёбад ва ин омил дар бозам зебову сарсабз гардидани муҳити атроф замина фароҳам меоварад. Бобокалон Аминзода, Хулмуҳаммади Давлат, Ахбор. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мисли дигар минтақаҳои мамлакат маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз гардидааст. мувофиқи нақша дар ҳудуди ноҳия 19 000 ниҳолони ороишию сояафкан шинонида мешавад. имрӯз сокинон бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ба ҳашар баромада тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ ва ободониро анҷом доданд. гузориш дар ин хусус. мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист ҳамин шабу рӯзро дар шинондани ниҳолҳои ороишӣ ва сояафкану мевадиҳанда муфид арзёбӣ мекунанд. бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аллакай мавсими сабзкориро оғоз карда дар шоҳроҳи асосии даромадгоҳи ноҳия ҳашари якҷояи ниҳолшинониро роҳандозӣ намуданд. шумораи зиёди кормандони ташкилоти идораҳои гуногун ҳатто ҷавонону наврасон ҳам дар ин кори якҷояи ободонӣ ширкат варзида саҳми хешро дар сарсабзу хуррам гардонидани муҳити атроф зарур меҳисобанд. мо тасмим гирифтем ки тибқи дурнамо дар ҳудуди ноҳия имсол зиёда аз 19 000 бех ниҳолҳои сояафкан ҳамешасабз ва ороишӣ шинонем ва зиёда аз 412 000 бех гулу гулбутаҳои мавсимӣ шинонем. айни ҳол мо имрӯз ба маъракаи ниҳолшинонӣ оғози расмӣ бахшидем ва худи ҳамин рӯз дар даромадгоҳи ноҳия зиёда аз 800 бех ниҳолҳои ҳамешасабз шинонида шуда истодааст. маъракаи ниҳолшинонӣ воқеан ҳам ба ҳашари умумӣ табдил ёфт. ҳадаф танҳо иҷрои нақшаи пешбинишудаи ниҳолшинонӣ бояд набошад. мутахассисони соҳа ҳатман дар минбаъда аз сабзиш ёфтани ниҳолҳои ҳамешасабз назорати ҷиддӣ баранд. барои нигоҳбини ниҳолҳои шинонидашуда ҷамоатҳои деҳоти ноҳия вобаст карда шуданд ва дар давраи тобистони
ҳамин сол дар вақти гармӣ боду ҳаво бо об таъмин карда мешавад аз тарафи ҷамоатҳои деҳоти ноҳия. ҳамин гуна як ҳашари ободонӣ дар кӯчаи озодӣ шаҳраки абдураҳмони ҷомӣ ба роҳ монда шуд. Дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ роҳи маҳаллаи мазкур дар масофаи бештар аз 3 километр сангфарш карда мешавад. роҳи кӯчаву маҳаллаҳо ки акнун навсозӣ мешаванд боиси хушҳолӣ ва қаноатмандии сокинони деҳот гардидааст. ба ҳамин тартиб дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба мавзеъҳои ноободу ниёз ба корҳои таъминӣ дошта хайрхоҳӣ карда то гиромидошт аз санаҳои бузургу таърихӣ роҳи сатҳи маҳаллу деҳотро таъмиру навсозӣ мекунанд. дар анҷоми чунин тасмимҳои созандагӣ хурду калони кӯчаи озодӣ саҳмгузорӣ карда ният доранд ки маҳалли зисти худро аз рӯстоҳои намунавии ноҳия гардонанд. дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ноҳияи роштқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон коргоҳи дузандагӣ барои 1000 нафар занони ҳунарманд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар деҳаи медони маркази ноҳияи рошқалъа коргоҳи дузандагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гуфта шуд ин ягона ва нахустин чунин коргоҳи калони дузандагӣ дар ноҳия мебошад. бинои сех аз 2 ошёна иборат буда дорои ошхона, толори калони дузандагӣ ва дигар шароитҳои барои фаъолият муҳим мебошад. бояд гуфт ки коргоҳ дар доираи нақша чорабиниҳои бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти ватан бунёд ёфта бо маблағҳои ҳукуматӣ сохта шудааст. мо бонувони хонашин ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори миннатдорӣ менамоем ки барои мо дар пеши хонаи дари мо чунин корхонаи кориро фароҳам овардааст. ин коргоҳ барои 100 нафар бонувон пешбинӣ шудааст ва оло дар ин коргоҳ кор карда истоданд ва маҳсулоти тайёркардаи онҳо ҳам ноҳияи рошқалъа муассисаҳои тандурустӣ, муассисаи нигаҳдории роҳҳо, муассисаи хоҷи манзил коммуналӣ ва дигар маҳсулотҳоро ки мебаранд дар бозорҳои ноҳияи рошқалъа ба фурӯш барода мешавад. директори коргоҳ Қиличбек арз дошт ки сехи дузандагӣ омода ҳаст тибқи фармоиш ҳар гуна маҳсулоти хушсифату хушдухт ва рақобатпазирро барои бозори истеҳсолӣ пешкаш намояд. сехи дузандагӣ дорои тамоми шароитҳои муҳайё ба талабҳо ҷавобгӯ буда ки дар он 100 нафари занон ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидаанд. маҳз бо дастгирии ҷаноби олӣ барои мо ҷавондухтарон чунин шароитро фароҳам овардааст. коргоҳ дорои муосиртарин технологияи духт буда айни замон дар он қариб 100 нафар бонувону ҷавондухтарон бо ҷои кори доимиву муваққатӣ таъмин гардиданд. роҳбарияти вилоят зимни суҳбат бо коргарон арз дошт ки ҳадафи калидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини зиндагии шоиста барои мардум мебошад ва ифтитоҳи ин коргоҳ боз як зинаи навбатӣ ҳаст дар амалӣ гардидани ин ҳадаф дар ноҳияи рошқалъа. тоҷикистон чун аъзои комилҳуқуқи созмони умуми ҷаҳонии савдо талош бар он дорад ки бо эҷози брендҳои ҷадид бо нишонаҳои фарҳанги миллӣ дар бозори умуми ҷаҳонӣ мавқеи худро пайдо намояд. гуфта шуд ки дар доираи чорабиниҳои бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ватан боз даҳҳо шоҳкориҳо дар ноҳияи рошқалъа рӯи кор хоҳанд омад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.